Келин, вақти пардохти пули барқ ҳам шудааст. Зуд рафта гузаронида биёед. Диси, буваҷон? Дияҷон, ту дурустми, нағзми, чокат ва? Телефон кунам намебардорӣ, серӯси на кӯчан наҳай, на дигаҷон наҳай, чокат ва? Мазам не, Манишҷони, як ҳафта эси мазам не. Ман ҳама фаҳмида, дилам хавотир шуда омад. Касал шуди, қоида скори ба телефон намекунӣ, мегир телефон кун охи, чӣ бишти? Манишҷон, ту мана намедонисти нағзоле. Ман ягон бор якум шуда ягон кас ба телефон намекунам. Пойдосам кунад, манам ҷиғ мезанам. Обо, баъд туя пари надми ки пойда мешинӣ. Гир инҷа, те ман телефон кунам худам. Не, не, Манишҷон, ани худат кун, медонӣ ку ман ягон бор якум телефон намекунам, худат кун, даро кун. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.